Таи ҳафтаҳои охир дар Серия Аи Италия пайваста дар як давр ду бозии марказӣ рост меояд ва ҳафтаи мазкур низ истисно набуд. Тавре мо шоҳид шудем, дидори дастаҳои Аталанта ва Милан агар аз як тараф ҳаводорони Серия Аро ба худ ҷалб карда бошад, пас аз сӯи дигар рақобати дастаҳои Наполи ва Латсио. Дар дидори Наполи ва Латсио, Латсио дар сафар 1-0 комёб шуд, аммо Аталанта дар хонаи худ Миланро шикаст дод ва умуман вақтҳои охир хело зиёд гол мезанад. Дастаи бисёр ҷолибам ҳаст ва имшаб дар доираи Лигаи чемпионҳо муқобили Реал Мадрид бозӣ хоҳад кард. Аз ин сабаб мехостам зиёдтар маҳз дар бораи дастаи Ҷанперо Гасперини мо суҳбат кунем ва бубинед, ки даста аз он мушкилиҳое, ки дар моҳи августу ибтидои сентябр буд, раҳо шуд ва пай дар ҳам беш аз 10 бозӣ мешавад, ки ягон бохт нест, як мусовӣ ва боқимонда бозиҳо ҳамагӣ бо ғалаба ҷамъбаст мешаванд. Ҳатто дар Лигаи чемпионҳо ҳам беҳтарин натиҷа дорад бошгоҳи мазкур ва инак онҳо садрнишини Серия Аи Италия шуданд. Хуб, дар бораи дастаи Ҷанперо Гасперини, бозии онҳо зидди Милан ва дар маҷмӯъ имкониятҳое, ки ин тим барои чемпионӣ оё дорад ё на. Рости гап, агар маро пурсанд, аз рӯи он заҳматҳое, ки ҳамин мураббӣ давоми солҳои охир мекашад, чӣ гуна чеҳраҳои зиёдро ба оя расонду, гӯем, аз ин тим рафтанд, дигарбора чеҳраҳои навро ба сатҳи баланд расонд, ман ҳамин тимро мехоҳам чемпиони Италия бубинам дар ҳамин мавсим. Марҳамат. Хеле ранги худат, агар адолат талабӣ кунем ва баробарӣ риоя шавад, дигар дастаҳоро метавон чемпион кард ба ин мусафир. Барои ҳамин як мавсим ман дар назар дорам, тамом. Лекин ин чиз ҳама на ба хости мо мешавад, ба хости шумо шореҳон, агар ки бисёр чизо дар телевизиони мо шавад, лекин дар футболи Италия шуморо гӯш намекунанд. Бубинед, Аталанта воқеан ҳам кори бузург мекунанд, таҷрибаи ғанӣ дорад, бо чанд бозингарони пешин ҳам ҷанҷол карду инро интихоб карданд, онро буданд. Масалан, Папу Гомес вақте ки бо Гасперини ҷанҷол кард, тарафи Гаспериниро гирифтанд ва ҳақ ҳам буданд, ки бубинед, чӣ натиҷа нишон медиҳад. Фикр мекунам, ба назари ман, танҳо як омил садди роҳшон шуда метавонад, он тақвими зиче, ки барои Премер-лига Англия ишора кардем. Бубинед, дар Лигаи чемпионҳо баромад мекунад, як натиҷаи бисёрам олиам дорад, лекин аз он тарафи дигар Наполи аллакай дар Ҷоми Италия шикаст хӯрд, як сарборӣ рафт шуд, дар мусобиқаи байналмилалӣ нест вобаста ба натиҷаи бади мавсими пешин. Аз Ҷоми Италия ҳам аз Ҷоми Италия аллакай шикаст хӯрд, онро ишора кардам, ва мубориза дар фронти ягона ва харҷ кардани энергияи бештар барои як фронт барояшон кӯмаки зиёд мекунад. Бубинед, Аталант ҳарчанд ки зурам бошад, дар бозӣ бо Реал Мадрид, масалан, энергия бисёртар харҷ карда мешавад ва ин чиз ба бозиҳои оянда таъсири худро мерасонад. Ҳарчанд ки Лукман голи бештар мезанад, Ретеги беҳтарин нишонзан аст ва ин чиз барояшон таъсири манфӣ мерасонад, валекин таҷрибаи ғании худи Гасперини, омӯзиши қавӣ, чуқури он аз футболи Италияро як омили мусбӣ барои ӯ буда метавонад. Ва албатта мехоҳем мо ҳам дар қатори худат ки бошад, ки Гасперини Аталантаро қаҳрамон кунад, валекин ҳама вақт ба хости худамон мешавад. Бале, ҳатто дар масъалаи мухлисон ҳам на ҳама вақт ба хости худамон мешавад. Масалан, дар масъалаи мухлисон Регар аст, ки бисёр бо ҳамроҳии худату директорат баннер чоп кардан, охирон дар зинаи чорум, панҷум қарор гирифтанд. Хуб, дар мавриди Гасперини ва дастаи Аталанта, воқеан агар мо танҳо ҳамин масофае, ки то ҳамин ҷо тай шудааст, воқеан Аталанта дастаи беҳтарин аст. Дар Лига чемпионҳо онҳо аз ҳама голи кам сар доданд, айни замон танҳо як голро сар доданд ва онам аз Янг Бойз дар даври гузашта, ки он ҷо бо ҳисоби 6-1 ин даста пирӯзиро ба даст овард. Айни замон чанд футболбозе ҳастанд дар дастаи Аталанта, ки воқеан дар сатҳи олӣ бозӣ мекунанд. Барои мисол, Шарл де Кетелареро дар дастаи Милан гӯем, ки писанд накарданд ва ба ӯ имконият дода нашуд. Бозигари мазкур айни замон дар дастаи Аталанта чӣ корҳо карда истодааст? Серталабгортарин ҳам аст. Бале, беҳтарин голҳо мезанад ва то ба дарвозаи Милан, ба дарвозаи дастаи собиқи худ ин футболбоз дар ҳамин рақобат гол задан тавонист. Хуб, Ретеги, ки айни замон ҳеҷ кас дар оғози мавсим Ретеги ном футболбозро намешинохт, айни замон Ретеги беҳтарин нишонзан дар ҳамин мусобиқа рафта истодааст. Ва ҳамин албатта бо шарофати худи Ҷамперо Гасперини аст, ки воқеан бозии хеле хубро монда метавонад ҳамин сармураббӣ, ҳам аз нигоҳи он, ки дар хати дифоъ чӣ гуна бозӣ мекунад, ва ҳам аз он нигоҳ, ки дар хати ҳамла. Вале ба дастаи Аталанта айни замон бовар кардани қаҳрамонӣ дар Серия А Италия хеле душвор аст. Инро тасаввур кардан хеле мушкил аст, ки Аталанта қаҳрамон шудан метавонад айни замон дар Серия А Италия, бо назардошти он, ки дастаи Интер, барои мисол, он зарфияти иқтидор якум ва Он таҷрибае ки дорад дастаи Интер, онҳо чандин маротиба буд хуб аз зинаҳои сеюм ва чорум рафта рафта дар охири мавсим зинаи якумро гирифтан, аз ҷумла зери роҳбарии худи ҳамин Симоне Инзаги. Дастаи мазкур воқеан таҷриба ва иродаи хеле хуби қаҳрамонӣ дорад. Аз ҳамин лиҳоз ман дар Италия, дар мавзӯи қаҳрамони Италия, чун пештара ақидаи худро иваз нахоҳам кард, барои ман Наполи ва ҳамчунин дастаи Интер ин ду номзади асосӣ барои қаҳрамонӣ боқӣ мемонанд. Хуб, дастаи Аталантаро мо бо ғалабааш бар дастаи Милан яку якбора даъвогари асосӣ барои қаҳрамонӣ гуфта наметавонем, бо он ки онҳо дар 6 даври Лигаи чемпионҳо як гол сар доданд. Ин натиҷаи хеле хуб аст, вале он ҷо ҳам гӯем ки рақибонро ҳам дидан лозим аст, ки дар чӣ ҳолат қарор доштанд, чӣ гуна бо ин даста бозӣ карданд. Акнун бо Реал Мадрид ки бозӣ мекунанд, метавонем мо ба пуррагӣ хулосаи худро барорем ки дастаи Аталанта воқеан дар хати дифоъ валекин бо дигарон чӣ гуна бозӣ кардан метавонад дар хати дифоъ. Як нуқтаро мехостам дар идомаи гап худат ишора кунам, баъдан метавонӣ шарҳи бозиро бо давом додан гирӣ. Фақат як бубинед, Реал Мадридро ҳам агар ки шикаст дад Аталанта, ин чизе ғайриоддӣ нахоҳад буд. Реал айни ҳол дар худи дар бурон қарор дорад ва ин чизам барояшон кӯмак мекунад то ба қавле бо ҳамин маршрут роҳро давом диҳанд. Акнун дар идомаи суҳбат дақиқаи 75 бозӣ сар кардӣ. Дақиқаи 75 бозӣ. Ин гап дуруст аст, вале ман дар бораи ғалабаи дастаи Реал Мадрид, ғалабаи дастаи Аталанта айни замон намегӯям. Айни замон танҳо дар бораи бозӣ. Дастаи мазкур сифати бозӣ чӣ гуна хоҳад буд? Барои мисол гӯем ки Челси ва Тоттенхем беҳтарин бозиро нишон доданд, вале гӯем ки бозии сергол ва бозии пурмазмуну сифатнок ин ду бозии алоҳида ҳастанд ки бояд мо онҳоро фарқ кунем. Барои мо бозии мисли бозии кӯчагӣ ки Челси ва Тоттенхем нишон доданд маъқул аст. Ҳамчун мухлис мо онро тамошо мекунем, голҳо хеле зиёд зада мешаванд, мо ҳаловат мебарем. Вале ман фикр надорам ки барои мисол дастаи Челси писанд буд ҳамон шакли бозие ки ҷараён дошт. Ҳамин чунин дар бораи дастаи Аталанта бозии сифатнок бояд нишон дода шавад ва Реал Мадрид ки дар хати ҳамлаи худ бозигарони хеле бо маҳорат дорад, новобаста аз он ки Винисиус дар ин рақобат нест. Акнун хати дифоъро мутаваҷҷеҳ шудан лозим аст ки бар муқобили Мбаппе барои мисол чӣ гуна бозӣ хоҳанд кард, ҳарчанд дар ҳолати беҳтарини худ қарор надошта бошад. Аз он ҳуҷумҳои тезсурате ки Реал Мадрид дорад, онҳо чӣ гуна аз ҳудаи онҳо баромада метавонанд. Хуб, дар хати ҳуҷум хуб Ретеги чӣ гуна бозӣ мекунад бо Рюдигер гузашта метавонад, чӣ гуна зарбаҳои худро ба чунин дарвозаи дастаи бузург зада метавонад, чунки ҳамеша фишор аст бозӣ кардан бар муқобили Реал Мадрид. Хулас, бо Милан агар мо баҳо надиҳем дастаи Аталантаро, бо Реал Мадрид баҳо додан метавонем. Бозӣ ба анҷом расид. Ман фикр мекунам дар 5 дақиқа илова кун. Омодагии Гасперини ба бозии Лигаи чемпионҳо ҳам эҳсос мешуд. Барои чӣ? Барои он ки дар бозии зидди Милан, Милан ҳам дар Лигаи чемпионҳо худи Реал Мадридро дар хотиртон ҳаст, албатта шикаст дод. Бидуни Ретеги бозиро шурӯъ карданд, яъне дар нақши ҳуҷумкунандаи марказӣ ҳамлагари Фиреборо истифода бурданд, гӯем дурусттар ҳам шояд бошад. Ва дар бозиҳо, барои мисол, ҳам дар даври гузашта бо Рома, ҳам дар ин давр зидди Милан онҳо бартарии куллӣ надоштанд, вале ҳамон ҷузъиётҳои муайян, имкониятҳое ки ба вуҷуд меояд, онҳо истифода карда тавонистанд ва дар маҷмӯъ пирӯзии ин даста дар ҳамин ду рақобат ба қайд гирифта шуд.